планшет барои кӯдаконе ки ба телефонҳои шумо бисёри бад чақа мешаванд. Планшети Хоко i11 ва i12 дар метавонанд ки дилхоҳ играҳо, дилхоҳ бозиро устанофа карда бозӣ кунанд, ё ин ки бисёри программаҳои переводчик яъне тарҷумона устанофа карда, как переводчик истифода карда барои худшон дарсҳои полезнера ёд гиранд. На танҳо бозӣ, на танҳо ин программа метавонанд ки дар YouTube ё ки дар ягон социални сайтҳо видеоурокҳои забони русӣ, англисӣ, математика ва дигар дарсҳоро тамошо кунанд. Дилхоҳ мультфилм ва филмҳое ки барои онҳо иҷоза доштанд метавонанд ки бемалол тамошо кунанд. Экрани планшет боша 90 Гц плавни экран кор карда батарейкаш 8500 мАч мешавад. Ду намуди планшет дар магазини Realfon омадагия ки нархи планшетҳо 8500 рубл ва 9990 рубл. Планшетҳо бо качествои хуб ва нархи арзон метавонанд ки барои фарзандони худ ё ки барои ҷияни хозои худтон как подарка харидорӣ кунед. Адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный. Рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат